Ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатӣ барномаи милитсия хабар медиҳад оиди фаъолияти милитсияи суғд дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ба муҷозот кашидани афроди ҷинояткору ҳуқуқвайронкунанда маълумот медиҳад. Милитсия чун ҳимоятгари ҳуқуқу озодӣ ва ҳаёту саломатии шаҳрвандон рисолати касбии худро иҷро намуда ба манфиати ҷомеа боз чӣ корҳоеро анҷом додааст. Имрӯз дар барнома тамошо кунед. баъди 2 сол дарёфти ҷасади шахси бедарахшуда бо аломатҳои марги маҷбурӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. мо чанд сол ҳамин дар номаълумӣ ноаниқӣ буд ки мо надонистем ки куҷо бошад. мусодираи 12 адад тангаи русияи подшоҳӣ аз металли тиллои холис. 12 адад тангаҳои тиллоӣ ҳамчун металли ғайримаишӣ дар қанорави ҷумҳурии Тоҷикистон муомилоти озодонаи онҳо манъ карда шудааст. боздошти 2 нафар дӯст ки аз манзилҳои нав сохтмон молу ашё тасарруф мекарданд. силинга семент будааст. ҳамона гирифта сони поёнтар гиром фуро омадем. амборхонае ки гӯшти пассифат нигаҳдорӣ мешуд ошкор гардид. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. таваҷҷӯҳ кунед ба тафсилоти гузоришҳо. коркарди ахбороти оперативӣ ба кормандони милитсия имкон дод парда аз рӯи бедаракшавии сокини 51-солаи ноҳияи Ҷаббор Расулов Илҳом Ҷабборов ки аз 26 ноябри соли 2018 инҷониб макони буду боши ӯ номаълум буд бардоранд. тавре милитсия маълум намуд номурда дар қайди ҳаёт нест. аниқтараш моҳи декабри соли 2018 ҳангоми қарор доштан дар меҳмонӣ дар хонаи рафиқаш кушта шуда дар саҳни ҳавлӣ гӯронида шудааст. гузориши аввалини барнома аз ҷараёни ошкориёбии ин ҷинояти мудҳиш маълумот медиҳад. вобаста ба беному нишон гум шудани шаҳрванд Ҷабборов Илҳом Ҳабибуллоевич соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи шаҳраки Меҳрободи ноҳияи Ҷаббор Расулов кормандони шуъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд маълумоти оперативӣ дастрас намуданд ки бедарахшуда дар қайди ҳаёт нест. номурда 26 ноябри соли 2018 аз хона баромада то ҳанӯз бедарак буд. тавре милитсия маълум намуд Илҳом Ҷабборов моҳи декабри соли 2018 ҳангоми қарор доштан дар меҳмонӣ дар хонаи рафиқаш Султонов Алиҷон Ҷумабоевич соли таваллудаш 1971 истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷаббор Расулов шаҳраки Меҳробод кӯчаи Темурмалик хонаи рақами 1 кушта шуда дар саҳни ҳавлӣ гӯронида шудааст. даст доштани соҳибхона Алиҷон Султонов ва ҳамзисти ӯ Ҷураева Наталия Сергеевна соли таваллудаш 1982 ки ҳарду айни ҳол дар қайди ҳаёт нестанд дар куштори бераҳмона баъди дарёфти ҷасад тасдиқ ёфт. иштирокчиёни ҳодиса ба ҳам муносибати дӯстона доштанд. аниқтараш майли майнӯшӣ ва зиндагии айёшона онҳоро ба ҳам оварда буд. рӯзи ҳодиса низ якҷо нӯшокии спиртӣ истеъмол мекунанд ва соҳибхонаро аз мастии зиёд хоб мебарад. ҳақиқат доштани масъалаи русӣ шароб гуноҳро тавлид мекунад дар ҳодисаи мазкур воқеияти худро нишон дод. дар идома меҳмон барои талаботи шаҳвонияшро қонеъ кардан ҳамзисти соҳибхона Наталия Ҷураеваро ба ҳамхобагӣ даъват ва ба домони ӯ дастдарозӣ мекунад ки дар ин асно Алиҷон Султонов бедор ва байни онҳо ҷанҷол сар зада соҳибхона бо истифодаи олоти оҳанӣ ба сари меҳмони худ зада ӯро аз пой меафтонад ва бо зарбаҳои пай дар пай то ҳадди беҳушӣ мезанад. баъдан зану шавҳар ҷисми аз ҳаракат мондаи Илҳом Ҷабборовро ба чуқурии ҳоҷатхонаи аз истифода монда партофта болои онро бо хок мепӯшонанд. айни ҳол гумонбарони ҷиноят дар қайди ҳаёт нестанд. Алиҷон Султонов 20 январи соли 2019 аз бемории сил ва Наталия Ҷураева низ 26 марти соли 2020 бар асари беморӣ вафот кардааст. ин далели ҷиноятӣ ҳарчанд ҳақиқати талх аст, ҳадди аққал ошкор шудани асрори бедаракшавӣ наздикону пайвандонро аз ранҷу азоби интизориҳо озод намуд. миннатдор ҳастем чунки хотири мо ҷамъ шуд. яъни ҷасади ҳамин Ҷаббор Илҳомро албатта мо чанд сол ҳамин дар номаълумӣ ноаниқӣ буд ки мо надонистем ки куҷо бошад. ба фурӯш баровардани металли қиматбаҳо 12 адад тангаи русияи подшоҳӣ аз тиллои холис омода шуда сабаб шуд ки нисбати сокини 45-солаи ҷамоати
деҳоти исвисори ноҳияи бобоҷон ғафуров абдусалом зикриллоев парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. сиккаҳои тиллоӣ 94,47 грамм вазн дошта иёр ё пробаи он ба 900 баробар аст ки ҳамчун металли қиматбаҳо доду гирифти озодонаи он манъ карда шудааст. من پشیمانم، من نمیدانستم این چیز قانون به ضد بودگیشه، آینده مصلحت این کار نکنید تا نواده، این غیر قانونی بوده است. ин тангаҳое ки шумо мебинед ҳамчун фулузоти металли тиллоӣ ба даврони Русияи подшоҳӣ мансубият дорад ки соли барориши онҳо аз соли 1894 то соли 1904ро ташкил медиҳад. 12 адад тангаҳои тиллоӣ ҳамчун металли ғайримаишӣ дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон муомилоти озодонаи онҳо манъ карда шудааст ва тибқи қонуни ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муомилот баровардани он ҷиноят эътироф шудааст. милитсияи шаҳри Хуҷанд аз боздошти гумонбари силсиладуздиҳо хабар медиҳад. 2 нафар ҷавони 23 сола сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дасти тамаб ба молу ашёи мардум дароз карда аз манзилҳои навсохтмон, масолеҳи сохтмонӣ ва дигар молу ашёи рӯзғор аз даромадгоҳи биноҳои баландошона, дучарха ва аробачаи кӯдаконаро тасарруф мекарданд. 9 ҳолати дуздиро милитсия ба гумонбарон нисбат медиҳад ки зарари расондашуда дар умум зиёда аз 33 000 сомониро ташкил медиҳад. ахиран ба милитсияи шаҳри Хуҷанд муяссар шуд ки пеши роҳи дуздиҳои пайдарпайро ки асосан дар манзилҳои навсохтмон содир мешуд гиранд. шаҳрвандон Ҳасанов Ойбек Мухторович ва Қаҳрамон Уулу Амирбек соли таваллудашон 1997 истиқоматкунандагони шаҳраки Ғафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар 9 лаҳзаи дуздӣ гумонбар дониста мешаванд ки тасарруфи молу ашёи мардумро мояи даромаду рӯзгузаронӣ ҳисобида аз манзилҳои навсохтмон, масолеҳи сохтмонӣ аз қабили семент, кунҷи металлии сохтмони тунука, аз даромадгоҳи биноҳои баландошона, дучарха ва аробачаи кӯдакона ва дигар молу ашёи рӯзғорро дуздиданд. ҳамто битони холӣ буд, даромадем ки миёнашанда силинга семент будааст. ҳамна гирифта сони поёнтар гром фуромадем, фуроарда бурда фурӯхтем. камтарини зарар ба 450 сомонӣ ва аз ҳама зиёд ба 25100 сомонӣ баробар аст. дар 9 лаҳзаи дуздӣ ки як ҳолати он дар ҳудуди шаҳри Бӯстон ва 8 ҳолат дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст, дар маҷмӯъ ба шаҳрвандон зиёда аз 36 000 сомонӣ хисороти молӣ расонида шудааст. чунончи санаи 5 июни соли равон гумонбарон бо маслиҳати пешакӣ аз ҳавлии навбунёди маҳаллаи 12 лавозимоти рӯзғорро ки дар дохили контейнер нигаҳдорӣ мешуд ба пуррагӣ ба яғмо бурда ба соҳибмулк 25100 сомонӣ зарар расонданд. ба ҳамин монанд аз бӯстонсарои навбунёд воқеъ дар шаҳри Бӯстон 30 халта семент бо арши 1065 сомонӣ, аз манзили бунёдшаванда воқеъ дар кӯчаи Раҳим Ҷалили шаҳри Хуҷанд масолеҳи гуногуни металлии сохтмониро бо арши 4065 сомонӣ тасарруф намуданд. дуздии дучарха, аробачаи кӯдакона ва аккумулятор аз воситаҳои нақлиётӣ ҳаракатҳои дигари ҷиноятӣ аст ки тафтишот ба гумонбарон Ойбек Ҳасанов ва Қаҳрамон Уулу нисбат медиҳад. аз 9 дуздии ба қайд гирифта 3 ҳолаташро гумонбарон дар шарикӣ содир намуданд. боқимонда 4 лаҳзаро Ойбек Ҳасанов ва 2 ҳолати дуздиро Қаҳрамон Уулу бе кӯмаки якдигар дар танҳоӣ содир карданд.
15 دانه انامین گفتگی من. دو تا 6 متر موندهش 5 متر 4 متر. 5 متر. خانه برده فروختم. چی مقدار مبلغی پولی به دست آورده؟ 500 سوم داد. 15 тафтишоти пешакӣ муайян кардааст ки молу ашёи тасарруфшуда аллакай фурӯхта шуда гумонбарон маблағи бо роҳи ҷиноят ба даст омадаро ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода карданд. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ва гумонбаронро зарур аст барои аъмоли ношоистаи ба ҷомеа хавфнок назди қонун ҷавоб гӯянд. милитсияи шаҳри исфара аз боздошт ва ҷалб шудан ба ҷавобгарии ҷиноятии сокини ҷамоати деҳоти навгилеми ҳамин шаҳр бахтиёр маҳкамов ҳамчун қаллоб хабар медиҳад. гумонбар шуда ба хариду фурӯши чорво машғул шуда дар 5 ҳолат бо роҳи фиреб моли калони шохдори сокинони маҳаллиро насиҳа ба даст оварда аз пардохти маблағи ваъдагии муқаррар шуда сарпечӣ кардааст. гумонбар шуда қисман ё пурра маблағи ваъдагиро ба соҳиби чорво пардохт накарда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. масалан сокини ҷамоати деҳоти лакони шаҳри исфара бо нархгузорӣ 11500 сомонӣ як сармоли калони шохдорро моҳи майи соли ҷорӣ дар ихтиёри ӯ гузоштааст ки охирон 2100 сомониашро баргардонида боқимонда 9400 сомониашро барнагардонидааст. ҳамин гуна шеваи қаллобиро милитсияи шаҳри панҷакент дар асоси муроҷиати шаҳрвандон ба қайд гирифт. меҳроҷиддин ҳотамови 32 сола сокини шаҳри панҷакент дар қаллобиҳои бисёр лаҳзаина гумонбар аст ки маҳаки асосии он доду гирифти насиҳа ва хариду фурӯши чорво мебошад. имрӯзҳо қаллобӣ аз ҷиноятҳои паҳнгаштаест ки милитсия ба қайд мегирад. милитсия тавсия медиҳад ки ҳангоми доду гирифти пулӣ савдову тиҷорат шаҳрвандон эҳтиёткор бошанд то ин ки ба доми қаллобон наафтанд. ахбороти оперативии кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд одӣ дар сардхонае дар ҳудуди ноҳияи бобоҷон ғафуров нигаҳдорӣ шудани гӯшти мурғи пассифат бе ягон борпечи кафолатдиҳандаи бехатарӣ ва нишонаҳои махсуси истеҳсолӣ тасдиқ ёфт. ташхиси санитарию эпидемиологӣ хавфнокии маҳсулотҳои гӯштиро барои саломатӣ хулоса додааст. дар доираи чорабинҳои оперативии кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд зимни санҷиши сардхона дар ҳудуди ҷамоати деҳоти дадабои холматови ноҳияи бобоҷон ғафуров нигаҳдорӣ шудани гӯшти мурғ бе ягон борпечи кафолатдиҳандаи бехатарӣ ва нишонаҳои махсуси истеҳсолӣ ки истеъмолкунанда тавонад оиди сифатнокии маҳсулот маълумот гирад дарёфт намуданд. 27 тонна гӯшти мурғ ки ба 3 соҳибкор сокинони ноҳияи бобоҷон ғафуров тааллуқ доранд бо мақсади истифодабарӣ дар сехҳои ҳасиббарорӣ бе риояи қоидаҳои санитарӣ дар сархона нигаҳдорӣ мешуд. маҳсулоти гӯштӣ барои муайян кардани сифат ва кафолатнокии бехатарӣ ба 3 мақомоти ваколатдори назораткунанда маркази санитарию эпидемиологӣ, маркази стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдо ва маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти суғд пешниҳод шудааст ва тибқи хулосаи ташхис мутахассисони ҳар 3 мақомот маҳсулоти гӯштиро барои истифодабарӣ номутобиқ тасдиқ карданд. аз рӯи далели ошкор гардида маводҳои лозимаи тафтишотӣ тартиб дода шуда барои қабули қарори қонунӣ ба мақомоти прокуратура ирсол карда шудааст. ёдрас мешавем ки амнияти бехатарии саломатии шаҳрвандон пеш аз ҳама аз ғизои солим сарчашма гирифта набояд шахсони алоҳида барои ба даст овардани маблағи ночиз зиён ба саломатии аҳолӣ расонанд. бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 кормандони мақомоти милитсия дар минтақаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. аз ҷараёни ҳамин гуна чорабиниҳои маърифатӣ дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти сурх ва чоркӯҳи шаҳри исфара гузориши навбатӣ маълумот медиҳад.
نبرند و انتخابات را برای خود و اطرافیان نمایند. در درون چاره‌بینی و شهروندان کشور جدا از 500 عدد نخود مینیسیاتی تیبه تقسیم کرده شد. سمت دیگری چاره‌بینی معرفتی آگاه کردن اهالی از تغییر زندگی‌ها و خود فسق و آنوکاری ماموری و جنایت‌های عمومی تولید کند که برای رعایت کردن قاعده معیارهای سانیتری دیگری و سانیتری اپیدمیولوژی جزاپذیری نموده است. تغییرات مذکور تا حکومت تاجیکستان برای پیشگیری جلوی صورتی امکان می‌باشد که شهروندان را می‌باید مراقبت کنند. ممکن برای گذشتن از شخص در شرایط پیدایش و پنهانی بیماری که برای انسان سخت است یا که انجام عملی کردن چاره‌های محدود کننده جراحی و طرق قیمتی و شرایط تهاجم مخصوص مقامات رسانه‌های دولتی و جراحی معمولی تشخیص داد از 115 تا 290 دیگری مقامات میلیسی نشان داد که بعضی شهروندان از چنین احوالی قانونگذاری بی‌خبر نباشند. طی 2 روز санаи 7-8 август дар маркази таълимии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон ба муовинони сардор оид ба хизмати шуъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ, аъзоёни шӯрои ҷамъиятии мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва нозирони пешгирии зӯроварӣ дар оила дар назди шуъбаи 2 Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара ва шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд семинари омӯзишӣ дар мавзӯи ҳамкории милитсия бо ҷомеа гузаронида мешавад. Семинари мазкур дар доираи барномаи ислоҳоти милитсияи Тоҷикистон ҷараён гирифта, лоиҳаи муштаракии Вазорати корҳои дохилӣ, Академияи Вазорати корҳои дохилӣ ва ташкилоти байналхалқии ғайридавлатии дунёи бехатар аст, ки метавонад ба раванди ислоҳот таъсиргузор бошад. Ҳадафи чорабинии таълимии омӯзишӣ ба масъулин омӯзонидан ва нишон додани методҳои ҳамкорӣ бо ҷомеа ва дар заминаи чунин робита иштироки шаҳрвандон дар пешгирӣ намудани кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ гуфта шуд, ки метавонад милитсияро дар иҷрои ӯҳдадории хизматӣ муваффақ гардонад. Зеро алоқамандӣ бо аҳолӣ ва ба назар гирифтани афкори ҷамъиятӣ дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ яке аз принсипҳои фаъолияти милитсия маҳсуб меёбад ва аз таҷрибаҳои натиҷабахшу паҳнгаштаест, ки аз ин усул милитсия дар амалия истифода мебарад. Кори семинар бо сухани ифтитоҳии муовини аввали сардори раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майори милитсия Шафизода Рустам Исмоил оғоз гардид. Мафсуф ба ташаббускорони чорабинӣ изҳори сипос намуд, ки дар таҳкими донишҳои назариявии иштирокчиёни семинар таъсир гузошта барои сифатнокии фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ мусоидат мекунад. Устодони Академияи Вазорати корҳои дохилӣ ба иштирокчиён дар мавзӯъҳои гуногуни самтҳои тақвиятбахшандаи ҳамкории милитсия бо ҷомеа машғулиятҳои мукаммали методӣ мегузаронанд. Қобили қайд аст, ки дар доираи барномаи семинар дастандаркорони лоиҳа дастурамали таълимӣ таҳти унвони роҳнамо оид ба ҳамкории милитсия бо ҷомеа таълиф намуданд, ки метавонад баҳри пешбурди фаъолият истифода шавад. Зимни муаррифии барномаи таълимӣ таъкид гардид, ки чунин дастурамали муфид бори аввал аст, ки аз ҷониби мутахассисони ватанӣ таҳия ва омода мешавад. Китоб фарогири мавзӯест, ки барои густариши ҳамкории милитсия бо ҷомеа ба хонанда дастур дода роҳи ҳалли муаммоҳои ҷойдоштаро бо мисолҳои воқеӣ дар шароити Тоҷикистон нишон медиҳад. раванди баргузории семинар танҳо бо маърузаҳои назариявӣ маҳдуд набуда, балки дар ҷараёни семинар аз услуби машғулиятҳои аёнӣ, пурсишу посух, суҳбати озод, мунозираи амалӣ, шунидани таклифу пешниҳодҳо иборат хоҳад буд. мавзӯи дигар. бозрасии давлатии автомобилӣ иштирокчиёни ҳаракати роҳро огоҳ мекунад, ки қоидаҳои бехатариро қатъиян риоя намуда сабабгори рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ нашаванд. ҳафтаи равон низ дар ахбороти шабонарӯзии мақомоти милитсияи Суғд садамаҳои ҳалокатовар ба қайд гирифта шудааст, ки тафсилоти онро манзури шумо менамоем. рух додани ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ бозрасии давлатии автомобилиро водор мекунад, ки бо мақсади ба эътидол овардани вазъи садаманокӣ аз ҷои ҳодиса гузориш дода иштирокчиёни ҳаракати роҳро ба эҳтиёткорӣ ва риояи қоидаҳои бехатарии ҳаракат даъват намояд. санаи 28 июли соли 2020 тахминан соатҳои 21:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Алиев Ораз Ашурович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар километри 57-уми роҳи нақлиётгарди Панҷакент Айнӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти рӯдакии шаҳри Панҷакент бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагарди 74-соларо, ки аз тарафи чап ба рости роҳ мегузашт, пахш намудааст.
дар натиҷа пиёдагар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. Санаи 1 августи соли 2020 тахминан соати 8:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатиаш TG 530 SO03 Ашуров Абдуалим Рустамович соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон ҳангоми ҳаракат дар километри 156-уми шоҳроҳи Душанбе Хуҷандчаноқ дар ҳудуди деҳаи хушекати ноҳияи Айнӣ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба ҷарраи чуқуриаш 150-200 метр сарозер шуда чапа шудааст. Дар натиҷа ронанда ва фарзанди хурдсолаш писарчаи 1 сола аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, мусофирони дигари нақлиёт аъзоёни ҳамин хонавода ҳамсар ва бо 3 фарзанди ноболиғи ронанда бо бардошти ҷароҳати ҷисмонӣ ба беморхона бистарӣ шуданд. Хастагии ронанда аниқтараш дар ҳолати хоб мондан боиси ба ҳодисаи нохуши роҳ нақлиётӣ дучор шудан гаштааст. дар таҷрибаи тафтишотӣ кам нестанд ҳолатҳои баъди дучор шудан ба садамаи роҳу нақлиётӣ ронанда ҷои ҳодисаро тарк намуда ба нафарони аз садама осебдида кӯмаки аввалия намерасонад. пиёдагардро пахш намуда дар вазъияти барои ҳаёт ва саломатиаш хавфнок гузоштани ӯ ҳодисаи ҷиноятиест ки ронандаи автомошини тамғаи Opel Astra Муродов Амирҷон Музаффарович соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи маҳаллаи 20-уми шаҳри Хуҷанд гумонбар дониста мешавад. ин ҳодисаи роҳу нақлиётӣ санаи 20 июл тахминан соатҳои 11:30 ба вуқӯъ пайваст. ронанда ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди кӯчаи 25-солагии Истиқлолияти шаҳри Хуҷанд дар рӯ ба рӯи бинои раёсати агентии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста, пиёдагард Зарифова Фотима Ғайбуллоевна сокини шаҳри Хуҷандро ки аз роҳ мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагар ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта бо кӯмаки дигарон ба беморхонаи марказии шаҳри Хуҷанд бистарӣ гардидааст. ҳангоми гузарондани чораҳои фаврии ҷустуҷӯӣ ва амалӣ намудани амалиёти боздошт, ронанда Муродов Амирҷон Музаффарович боздошт гардид ва барои қоидаситезии дағал нисбати номбурда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 127 ва 212 кодекси ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. бо иштироки кӯдакону наврасон рух додани садамаҳои нақлиётӣ аз ҷумла садамаҳо бо оқибати марг бозрасии давлатии автомобилиро водор мекунад ки барои баланд бардоштани маърифати иштирокчиёни ҳаракати роҳ ва бартараф кардани омилҳои ба чунин садамаҳо мусоидаткунанда ҳамеша тадбирҷӯӣ кунад. бояд қайд намуд ки дар бештари ҳолатҳо кӯдакону наврасон аз бепарвоии баъзе аз падару модарон ё шахсони онҳоро ивазкунанда истифода бурда дар кӯчаву роҳҳои нақлиётгард гаштугузор ё дучархаронӣ менамоянд ки ин ҳолатҳо ҳар лаҳзаву ҳар соат метавонад ба садамаҳои роҳу нақлиётӣ оварда расонад. ин дар ҳолест ки дар муассисаҳои таълимӣ аз фанни қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба хонандагон дарс омӯзонида мешавад. ҳодисаеро манзуратон медорем ки бо мусоидати шахси калонсол ноболиғони рӯҳану ҷисман обутоб ноёфта паси чамбараки мошин дилхушӣ мекарданд. ин дар ҳолест ки қонунгузор барои идора намудани воситаи нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ ҷавобгариро пурзур намудааст. шаҳрванд Раззоқов Саид Абдухолиқович истиқоматкунандаи кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд бархилофи талаботи банди 12 зеи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ чамбараки воситаи нақлиёти худ тамғаи Opel Zafira рақами қайди давлатиаш 9955 SA02ро барои идора намудан ба набераи ноболиғаш вогузор намудааст ки нисбати номбурда парвандаи маъмурӣ тибқи моддаи 336 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. зими пурсиш номбурда изҳор намуд ки барои он ки наберааш воситаи нақлиёти ӯро дуздида ягон амали ноҷоз содир нанамояд дидаву дониста ба чунин қоидавайронкунии дағал роҳ додааст ки метавонист ба оқибатҳои нохуш оварда расонад. Донам надонам грон грехтагишу я боҷо буда мошин задагиш ё не дай бог я он киса ҷаврои кадагиш худам ё тимо хотирам ҷамъ бошад ақли грон грехтагишанда мошина ами хоронда метавонам гуфтам мана яш бета ами чанду бора ки шумо ами рӯла дастами набер тамом метед чанду маротиба ҳамин ашаки як рӯз не ду рӯз не тифохони ҳозир не боиси нигаронист ки волидон ба ҷои он ки худ намунаи ибрат бошанд баръакс қонуни қоидаҳои амалкунандаро сарфи назар намуда воситаи нақлиёти худро барои идора намудан ба фарзандон ё наберагони хурдсоли худ вогузор менамоянд ки ин ҳолатҳо метавонад бо оқибатҳои нохуш анҷом ёбад. давоми 7 моҳи соли равон кормандони бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд 10 ҳолати аз тарафи ноболиғон идора намудани воситаи нақлиётро ошкор ва ҳуқуқи вайронкунандагон ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда шудаанд. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза. албатта на ҳар ҳақиқат дилпазиру зебост, аммо мо хостем барои тарбия ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шумо
тамошобини арҷманд аз далелҳои тасдиқшудаи тафтишотӣ маълумот диҳем. барои пояндагии амнияту субот дар муҳите ки зиндагӣ доред бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбати хайр.